салом дӯстон, дар мусобиқаи рақами 1 Лигаи Чемпионҳо барои баромадан ба финал бо иштироки ду дастаи дигар рақобати аввал баргузор гардид. Дерби Дела Маданина дар даври нимниҳоӣ ангезаҳои хеле зиёд дорад. Дастаи Милан ва Интер новобаста ба тамоми танқидҳое ки дар ҷараёни мавсим мешунавиданд, то ба ин марҳилаи бонуфузтарини мусобиқаи бошгоҳӣ омада расиданд ки ин ҳодисаи нодир аст. Бозии рӯбарӯи онҳо чӣ гуна сурат гирифт, мо ба хотир меорем. Ғайр аз ин, охири хабарҳои футбол аз Тоҷикистону ҷаҳон дар видеои имрӯза ҳастанд ки то охир тамошо кунед, ҳатман маълумот пайдо мекунед. Аз шумо фақат як лайк мондан лозим асту тамом. дар ин маврид моро бозиҳои нимфинали Лигаи Аврупо интизор аст. Рома дар майдони худ Байерро пешвоз мегирад. Фаворити ин турнир Севилья ба меҳмони Ювентус меравад. оё дастаҳои итолиёвӣ метавонанд дар бозии ҷавобӣ ҳолати хуб дошта бошанд? Тамошои ин ва дигар рақобатҳоро шумо метавонед бо сарпарасти видеои мо ширкати 1x бозам ҷолибтар кунед. дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим, бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 077 ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. Аммо бародарон, донед ки он ҷо ҷои пулкоркунӣ ҳамавақта нест. Бозӣ кунед, вале одат накунед. Рафаэл Леау, беҳтарин бозингари хатти ҳамлаи дастаи Милан, то бозии саломатиашро барқарор накард ва ин мушкилии ҷиддӣ барои расонириҳо гардид. Дар асл бозиро ветеранҳо кашиданд. Мхитарян 34 сол ва Джеко 37 сол доранд. голҳои онҳо метавонанд дастаи Интерро ба финал бароранд, вале бозии ҷавобиро фаромӯш набояд кард. ду дастаи ба майдон омаданд ки аз аксулҳуҷум хеле хуб истифода карда метавонанд. ду голи зудкор бозиро 180 дараҷа тағйир доданд. баъди ин голҳо Интер ба пуррагӣ ба хатти дифоъ нишаст барои нигоҳ доштани ҳисоб бозӣ кард. Милан ба ҳамла мерафт, вале ҳуҷумҳо он қадар маъно надоштанд. ҳар контрҳуҷуми Интер бо зарба анҷом ёфт. Интер ба задани голи сеюм наздиктар аз он буд ки Милан ҳадди ақал як гол занад. ин бори аввал нест ки Милан бо чунин усул дербиро бо шикаст ба анҷом мерасонад. Фабио Капелло барои чунин бозӣ сармураббии миланиҳоро танқид карда ишора намуд ки Пиоли дар маркази майдон бозии хубро бар муқоилаи футболбозони хатти ниммуҳофизаи Интер монда натавонист. дар воқеам хатти марказии дастаи Интер дар ин дидор корро ҳаллу фасл намуд. осеби Исмаил Бенасер бошад, бозии расонириҳоро дар ин мавқеъ боз заифтар кард. Леау ва Бенасер ду футболбозе ҳастанд ки ивазкунандаи баробар ба худашонро дар Милан надоранд. дар бозии ҷавобӣ Леау ба майдон ворид хоҳад шуд ва ин хатти ҳуҷуми миланиро қавӣ мекунад. ва аммо бозии дифоъкоронаи Симеоне Инзаги барои задани голҳои Милан хатари ҷиддӣ аст. Интер аввалин маротиба дар мусобиқаҳои аврупоӣ бар Милан дастбол шуд. ҳамин ки яке аз пасҳои голбахшои ин дидор Федерико Ди Марко дод, ҳамоне ки 20 сол пеш дар бозии даври нимниҳои Лигаи Чемпионҳо байни Милан ва Интер ҳамчун мухлис иштирок дошт. Мхитарянро фаромӯш намекунем, аввалин бозингари арманистонӣ ки дар даври нимниҳои Лигаи Чемпионҳо гол зад. ҷоми Осиё барои мунтахаби Тоҷикистон бисёр муҳим хоҳад буд. мо аввалин маротиба ба марҳилаи финалии ин мусобиқаи фароққоравӣ роҳ ёфтем. имрӯз маросими қуръакашии мусобиқаи мазкур дар шаҳри Дохаи кишвари Қатар баргузор мешавад. ҳамаи мухлисони футболи меҳан дар интизори он ҳастанд ки рақибони марҳилаи гурӯҳии мунтахаби Тоҷикистонро донанду бо назардошти онҳо имконоти мунтахабамонро барои баромадан аз гурӯҳ баҳо диҳанд. дастаи мо ягона кишваре хоҳад буд ки аввалин маротиба дар марҳилаи финалӣ иштирок мекунад. ҳатто Қирғизистон бори дуввум иштирокчии ҷоми Осиё шуд. вобаста ба рейтинги кишварҳои иштирокчӣ дар ФИФА, тимҳои мунтахаб ба сабадҳо тақсим шуданд. тими миллии мо дар сабади охирин чорум қарор дорад. дар ин сабад ғайр аз мо ҳамчунин Ҳиндустон, Таиланд, Малайзия, Гонконг ва Индонезия шомиланд. яъне бо ҳамин кишварҳо мо дар як гурӯҳ намеғалтем. ғайр аз ҳамин кишварҳо дастаи миллиамон дигар бо дилхор рақиб дар як гурӯҳ буда метавонад. Эрон, Ҷопон, Кореяи Ҷанубӣ, Австралия, Арабистони Саудӣ ва Қатар ки дар сабади якум ҳастанд. яке аз онҳо ҳатман рақиби мо дар даври гурӯҳӣ хоҳад шуд. дастаи қавитарини сабади дуввум Узбекистон мебошад. Ветнам дастаи хафнок аз сабади сеюм аст. дар мусобиқа 24 дастаи миллӣ иштирок хоҳанд кард. Қатар ҳамчун қаҳрамони феълӣ ва мизбон иштирокчии мусобиқа хоҳад шуд. дар аввал ин мусобиқа бояд аз 16 июн то 16 июли соли 2023 дар Чин баргузор мешуд. 14 майи соли 2022 Африка эълон кард ки Чин бар асари вазъияте ки бо сабаби пандемияи COVID-19 ба вуҷуд омадааст, мизбонии мусобиқаро нахоҳад дошт. 7 октябр Африка эълон кард ки мусобиқа дар Қатар баргузор мешавад. Қатар аввалин кишваре хоҳад шуд ки се ҷоми Осиёро пас аз солҳои 1988 ва 2011 мизбонӣ мекунад. Бо сабаби ҳарорати баланди тобистон
Арабистон дар халиҷи Форс ва ширкати Қатар дар ҷоми тиллоии Конкаф 2023 мусобиқа ба 12 январ то 10 феврали соли 2024 мавқуф гузошта шуд. маҳз дар ҳамин рӯзо кулли мухлисони футболи меҳан умеди бузургтарин аз футболи мамлакат хоҳанд дошт. Барселона, Ливерпул ва ПСЖ барои Бруно Гимарайс мубориза хоҳанд бурд. Гап на танҳо сари интихоби худи бозингар меравад, ҳамчунин дастаҳо футболбози мазкурро ба ауксион табдил медиҳанд. Ньюкасл аз ин танҳо бурд мекунад, вале ин аз нигоҳи молиявӣ аст. Гимарайс бисёр футболбози муҳим барои дастаи Ньюкасл аст. Шояд даста ба фурӯхтани ӯ розӣ нашавад, биҳамин ҳам пули Ньюкасл ба моли қорун баробар аст. Ливерпул мехоҳад барои ҷалби футболбози бразилӣ 100 миллион евро ба Ньюкасл пешниҳод кунад. Дар Мерсайд бовар доранд, ки Гимарайс беҳтарин футболбоз дар хатти нимҳимояи Ливерпул мешавад. Пас аз он ки Беллингем аз гузариш ба Ливерпул даст кашид, интихоби асосии мерсайдиё футболбози бразилӣ мебошад. ПСЖ бошад мехоҳад ҳайатро барои Лигаи Чемпионҳо қавӣ созад. Луиш Кампуш ҳанӯз аз замоне ки футболбози мазкур дар Лион буд ба ӯ таваҷҷӯҳ кард. Парижиҳо омода ҳастанд, ки ба фарқ аз Ливерпул 25 миллион бештар ба Ньюкасл бидиҳанд. Барселона бошад соли 2024-ро интизор мешавад. То он дам каталониё мехоҳанд аз фурӯши футболбозони худ 100 миллион евро ҷамъ карда ба шикори Гимарайс бароянд. нимоядгари бразилӣ мехоҳад дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ кунад. Ньюкасл бошад барои гирифтани роҳхати мусобиқа хеле ва хеле наздик аст. Агар даста тавонад чиптаи бонуфистарин мусобиқаи клубҳоро ба даст орад, пас Гимарайс корномаи худро дар сафи ин тим идома хоҳад дод. Агар Винисиус, Мбаппе, Родриго дар хатти ҳамлаи дастаи Реал Мадрид ва Беллингем, Тучуамени, Камавинга дар хатти нимҳимояи дастаи пойтахти Испания бошанд, онҳо метавонанд давоми 10 солаи оянда гапзани асосӣ дар футболи Аврупо бошанд. Мақсади Реал Мадрид ҳам ҳамин мебошад. Онҳо тобистони соли ҷорӣ боз барои ҷалб кардани Килиан Мбаппе кӯшишҳои худро давом хоҳанд дод. Мадридиё ният карданд, ки якбора ду футболбозро ҷалб кунанд. Мбаппе кори маълум ва овардани Беллингем ҳам хабари нав нест. Реал Мадрид аллакай ҳадафҳои асосиро барои равзанаи трансферии тобистона муайян кардааст. Кор дар ин самт аллакай оғоз шуд. Агар ба мадридиё муяссар гардад, ки ҳарду футболбозро ба сафи худ оранд, пас ин маънои онро хоҳад дошт, ки Реал рекордҳои трансферии худро аз нигоҳи сарфи калони пул дигар хоҳад кард. ҳарду ин футболбоз бо нархи беш аз 200 миллион евро харидорӣ карда хоҳанд шуд. Мадрид мехоҳад ҳолати ба амал омадаро дар дастаи ПСЖ истифода кунад. Конфликти парижиё бо Месси ва Неймар идома дорад. Мбаппе ҳам бо сабаби сабти видеои ӯ барои мухлисон аз даста розӣ нест. дар ҳамин ҳоле ки муносибати ситораҳои асосии ПСЖ бо даста хуб нест, Реал дар байн даромада мехоҳад Мбапперо аз дохили ин низоъҳо кашида гирад. ПСЖ дар навбати худ аз байни тамоми ситораҳои ПСЖ мехоҳад танҳо Мбапперо дар ҳаят нигоҳ бидорад. ба ҳамин тамом, бовар дорам, ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. Хайр бардорон. дар паноҳи Аллоҳ.